Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom.tj. Айни замон қарор дорем дар Гипразем. Аз ин тараф деҳқонбозор, яъне бозори Гипразем мешавад. Аз ин тараф ва яъни Гарадок ва аз ин тараф деҳоти Чимтепа. Хонаи имрӯзамон дар ҳамин минтақа ҷойгир аст, маҳаллаи Сомон. Аз ҳамин раҳи калон то хонаи ҳамагӣ тақрибан 300-400 метр аст дӯстони азиз, ҳамин назди ҳамин ҷодай. аз дарвозаи Чимтепа, яъне аз раҳи калон то ҳавлия ҳамагӣ тақрибан 300-400 метр аст дӯстони азиз, назди раҳи калондай. ҷош ҷои хуб аст, аз сабабе ки ҳама чизҳои даркорӣ дар назди ҳавлӣ мебошад дӯстони гиромӣ. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ 18 сотиқ замин мебошад ва 16 дар хона дорад дӯстони азиз. замини ҳавлӣ бениҳоят калон аст ва хубии замин дар он мебошад ки чоркунҷа аст тамошобинони гиромӣ. яъне шумо ба ҳазур метавонед якчанд сохтмони дигар кунед, ё ин ки метавонед ба ҳазур тақсим кунед дӯстони азиз замина. мебинед бениҳоят замини калон аст. марҳамат, ҳавлиро як абзор мекунем. дар ин бинои истиқоматӣ 5 дар хона аст, бинои асосӣ мебошад. ва дар ин ҷо дӯстони азиз хонаҳои времянка ҳастанд. боз 11 дар хонаи дигар хонаҳои времянка. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% бо барқ ва об мушкилӣ нест. ҳамаш ҳама вақта мебошанд ва ҳама чизҳои даркорӣ дар назди ҳавлӣ аст, яъне мактаб, садик, магазинҳо, деҳқонбозор, яъне бозори Гипразем, ҳамашон дар наздикии ҳавлӣ ҳастанд дӯстони азиз. наворимона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ҳозир дӯстони азиз шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ. ман дӯстони азиз дарони бинои асосӣ мебошад. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед коридор аст. якум ҳуҷра, дуюм ва сеюм, чорум ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ина марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. чӣ хеле ки мебинед таъмири хона таъмири миёна аст. ва ин ҳуҷра дута тиреза дорад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳуҷраам мисли якум ҳуҷра дута тиреза дорад дӯстони азиз. кондитсионер аст, ҳуҷраи калон мебошад ва дар дарунаш боз сеюм ҳуҷра аст, дурун ба дурун мебошанд. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳуҷраам дӯстони азиз дута тиреза дорад, ҳуҷраи хоб аст, яъне спальня мебошад. ва инҷо чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. ва дар дарунаш боз панҷум ҳуҷра аст, лекин дараш маҳкам мебошад дӯстони азиз. проекташ мисли проекти дигар ҳуҷраҳо. нархи ҳавлӣ бошад $170,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ҳар ду рақам ҳам ватсап ва ҳам имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг зада пурсон шавед. нархи хона барои харидорҳои аниқ арзон ҳам мешавад ва боз хотиррасонӣ мекунем ки хона ва ҳам мошинам қабул мекунанд. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. алоҳида заминаш фурӯхта намешавад, яъне ба пуррагӣ ҳамаи замин якҷоя фурӯхта мешавад, лекин шумо метавонед бо ягон ёру рафиқтон якҷоя шуда заминро харидорӣ кунед, баъд аз мобайн тақсим кунед дӯстони азиз. як сотиқ заминаш $9,444 мехалтад, яъне обши $170,000 аст. боз савдо мешавад. агар харидори аниқ бошад, муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. ина тамошобинони гиромӣ, бо об умуман мушкилӣ нест, барқам ҳама вақта. замини калон аст. ина бо дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед дар мобайни ҳавлӣ хеле трубои бадапровод бисёр мондагианд. ду намуд об аст. напори об беҳтарин аст барои агарот обтӣ бениҳоят хуб аст дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100%, яъне қоидави мебошанд. аз дарвозаи Чимтепа то ҳавлия ҳамагӣ тақрибан 300-400 метр аст дӯстони азиз. марҳамат, ба рақамҳои соҳиби хона барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. савдои хуб мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем.
барои реклама ба рақамҳои мо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигҳбон.